ман барои он мегӯям, лекин медонам ки чӣ қадар соҳибкорон фаъолияти маро пайгирӣ мекунанд. аммо ба ҳар ҳол ман инро ба ҳама нақл мекунам. ин рост аст. гап дар сари он аст ки бисёре аз соҳибкорон ва варзишгари касбӣ мутмаинанд. танҳо онҳое ки корро мефаҳманд метавонанд муваффақ шаванд, аммо илм инро мағлуб мекунад. телефонҳои шумо имкони ба даст овардани қуллаҳои имконпазирро намедиҳанд. шумо метавонед худро дар смартфони худ гур кунед, ё шумо метавонед ин ҷаҳонро тағйир диҳед ва афсона шавед ки ҳардуи онро шумо наметавонед анҷом диҳед. ман мехоҳам ба мардум хотиррасон кунам ки вақте онҳо дар бораи Нелсон Мандео суҳбат мекунанд, онҳо воқеан кистанд? ё онҳо мегӯянд бале, онҳо ба ягон тарз муваффақ шуданд. аммо ин одамон барои ҳамаи мо танҳо тасдиқи онанд ки шумо метавонед фикр кунед, ҳама чизро ба тариқи гуногун ҳис кунед ва ба шарофати ин онҳо чунон шахсиятҳои олӣ шуданд ки агар онҳо муваффақ шаванд, пас ман муваффақ хоҳам шуд. агар қудратро барои ин нишаст биёрам, мегӯям ки доҳӣ нест. дар мағзи сари инсон минтақае ба номи неокортекс мавҷуд аст ки ин асоси тафаккур дар бораи онҳое мебошанд ки фавран аз приматҳо омадаанд. маҳз ӯ масъули ин суҳбати бемаъне аст. ман инро карда наметавонам ва дигарон дар бораи ман чӣ фикр хоҳанд кард? ва агар ман инро нафаҳмида бошам, ҳама ин неокортекс ганҷинаи рушди мағзи сар аст. аммо вақте ки мо бо мушкилоти якхела парешон мешавем ё дар ҷои хилвати банафақа меравем, ба назар мерасем ки корти шаб гум мешавад. ин падидаро хомӯш мекунад. онро гипрофронтализми муваффақӣ меноманд. дар муддати кӯтоҳ тафаккури мо хомӯш мешавад. фаъолияти майна аз бета-ол калфа, аз алфа то тета камтар мешавад ва мо фикр карданро бас мекунем. ба ҷараён шино мекунад. ба ибораи дигар, бузургтарин шустушӯи замони худ ба мисли Галилео да Винчи, Стив Ҷобс неокортексро хомӯш карданд ки як муддат аз боқимондаи ҷаҳон абстракт карда шуд. бинобар ин ки онҳо ба ҳолати равон даромаданд, идеяҳоеро пайдо карданд ки сипас аз ҷониби як гурӯҳи ҳамфикр амалӣ гаштанд ва ҷаҳонро дигар карданд. ҳар яки мо чунин имконият дорем. пеш аз баромадани офтоб соати 5 саҳар хезед, аз ҳар чизи ҳаётан муҳим дур шавед ва ба он чизе ки шумо интизор ҳастед робитаи зич эҷод кунед. ман 1 соатро барои худ сарф кардам. онро соати муқаддас меномам. шумо ахборро намебинед, почтаи худро тафтиш намекунед. 1 соат хавотир нашавед ки шумо нерӯи ботини худро ба худ медиҳед. имконият барои фаҳмидани навси ботинатон фароҳам хоҳад омад, то шумо битавонед ба ҷаҳон боз шавед ва онро баъдтар тағйир диҳед. формулаи субҳи комил хеле сода аст. он аз 3 фосилаи вақт иборат аст. ман онро формулаи 20-20-20 меномам. дар 20 дақиқаи аввал пас аз гузаштан шумо фаъолона ҳаракат мекунед. он метавонад ресмони ҷаҳиши шиноварӣ дошта бошад. агар шумо дар давоми 20 дақиқа арақ кунед, пас аз бедор шудан шумо омили эротикии мағзи сарро пайдо мекунед ва мағзи шумо инчунин допамин ба ном гармони саодат ва илҳом тавлид мекунад. ҳатто агар шумо дар қафаси синаи худ сӯзишвор надошта бошед ҳам, мағзи шумо кимиёвиҳои махсус истеҳсол мекунад ва дар натиҷа дар давоми 20 дақиқаи оянда ба шумо ваҳӣ меояд. шумо худро тамоман дигар хел ҳис мекунед. энергияро иҷро мекунед. мушакҳоятонро ҳис мекунед. шумо бештаред, беш аз пеш мутамарказонида шудааст. марҳилаи дуюм, оё шумо фикр мекунед ки мо дар ҷаҳоне зиндагӣ мекунем ки одамон ҳамеша бо чизе банданд? аммо баромадан ба эверисти нодуруст чӣ маъно дорад? возеҳият асоси маҳорат аст. бо беҳтаринҳои беҳтарин дар ҳама соҳаҳои ҳаёт суҳбат кунед ва шумо ин одамонро мефаҳмед ки танҳо бо чизҳои аз ҳама пурарзиш равона карда шудаанд. ғояҳои амир афзалиятҳоро муайян мекунанд ва мехоҳанд зиндагии худро дар асоси он созанд. пас дуюм 20 дақиқаи шумо дар бораи арзишҳои худ фикр мекунед
ки ман он рӯзро сценарияи пешакӣ меномам. вақте ки шумо менависед, ин аст он чизе ки ман мехоҳам. ин аст ки ман чӣ гуна ба оилаам вақт мегузаронам. ҳамин тавр шумо имрӯз машқ мекунед ки ин рӯйхати корҳои барои шумо рӯзи комилро ба нақша биёрад. ин ҳаёти шумо дар миниатюра аст ва имрӯз зиндагӣ ҳаёти худро обод мекунад. пас дар ин 20 дақиқа дар рӯзномаи худ нависед ва ба даруни худ бингаред. шумо танҳо хомӯш нишаста фикр ва инъикос хоҳед кард. ва 20 дақиқаи охир аз формулаи 20-20-20 вақти омӯзишӣ аз соати 5:40 то 6 саҳар, вақти рушди шахсӣ калиди натиҷаи бебаҳо дар пайгирии бемайлонаи афзоиши ҳаррӯза аст. ҳар қадаре ки шумо бештар донед, шумо метавонед бештар кор кунед. аз субҳи барвақт шумо хишти рӯзонаи худро бо хишт месозед. вақте ки шумо на ба вақтхушиҳо, балки ба омӯзиш 20 дақиқа оғози фаъоли рӯзро сарф мекунед, шумо тағйироти куллӣ пайдо мекунед. шумо метавонед китоб хонед, подкастҳо гӯш кунед, забонҳои хориҷиро биомӯзед. дар маҷмӯъ ин вақтро ба омӯзиш сарф кунед. ва бузургтарин гениҳо аз дигарон қобилиятнок нестанд. онҳо танҳо дар бораи малакаҳои муайян аз ҳама касоне ки пеш аз онҳо ин корро мекарданд бештар медонистанд. шумо ба ман мегӯед ки чӣ ман соати 5 саҳар хезам? кадом беақл ин идеяро баровардааст? метавонанд барои роҳбар шудан беҳтараш хоб кунанд. онҳо ин хел фикр доранд. шумо рафтору кирдорро бо тарафи чап бас кардан лозим аст. ҳамааш аз худатон сар мешавад. то даме ки шумо намефаҳмед ки аз болои худ намеғалтад, дар дохили шумо идома дорад. ҳама хулосаи роҳбар ин аст ки набояд аз касе мерос гирад. агар шумо барои касе куркурона бофта нашавед, ин маънои онро дорад ки шумо ягон хусуматеро ки ҷомеа пешниҳод мекунад қабул накунед ва шумо дигар ба ин лаззати хаёлӣ ниёз надошта бошед. агар шумо чӣ тавре ки мехоҳед либос пӯшед, кадоме чизе мегӯяд гуфтан гирад ва барои шумо муҳим бояд набошад. бузургонро ҳамеша танқид мекарданд. шумо бояд натарсед. ҳатто агар касе шуморо ронад, ҳастанд як хел гениҳо ки фикри туро масхара мекунанд. аҳамият надиҳед. ба сӯи шумо агар сангҳо партоянд, шумо бояд аз онҳо ҳайкалҳои маҳорати худро созед. онҳо ба ҷуз аз ханда мисли гӯсфанд ягон пешравиро намефаҳманд. ҳатто агар шумо комилан тоқа бошед, шумо бояд ба монанди Галилея, Стив Ҷобс ё Фил Найт ба ҳар роҳ кӯшиш кунед ба сӯи мақсади худ равед. ҳама атроф дар бораи нави тафаккур ҳарф мезананд. аммо нави тафаккур танҳо системаи боварӣ ва психологияи шумост. агар хоҳед, албатта ин муҳим аст, аммо ин танҳо 25% формулаи муваффақият аст. дуюм қисми муҳим муносибати равонии шумост. ман бо ин бисёр кор мекунам. дар боқимондаҳои холис ин эҳсосоти шумост, аммо на танҳо психология ки ноумедӣ ва ноумедиро дар худ ва дар гузашта бештар ба бор меорад. шумо ҳеҷ гоҳ ба баландӣ намерасед. дар соҳаи худ ҳатто бо он зиндагии беҳтаре ба даст нахоҳед овард, ҳатто агар тафаккури аъло дошта бошед. мо пай намебарем ки чӣ гуна моро дар кӯдакӣ дастгорӣ мекунанд, яъне аз роҳ мезананд ва мағзшӯиро мешӯянд. мо бисёр чизҳоро мехоҳем. мо мехоҳем кайҳонаварди соҳибкор шавем. мо мехоҳем таърих созем. мо кунҷковии пурқудратро бо тарсу ҳарос иҷро хоҳем кард. мо самимона нестем ва метарсем худамон бошем. камолоти кӯдакона ба поён мерасад ва аз дил оғоз меёбад. волидайни мо мегӯянд ки чӣ ту кайҳонавард шудан мехоҳӣ? ту фикр мекунӣ ки бизнесмен мешавӣ? партои фикрҳои бемаъниятро. мехоҳед мисли Ван Гог беҳтартар фикр кун. ҷорҷ Бернард Шоу дар ин ҳол аз ҳар каси дигар беҳтар сухан гуфт. одами оқил ба ҷаҳон мутобиқ мешавад. як одами беасос мекушад ва ҷаҳонро ба худ мутобиқ мекунад. бинобар ин пешрафт ҳамеша аз беасос вобаста аст. падару модари моро дар асоси эътиқоди шахсӣ ва тарзи рафтори худ маҳдуд мекунанд. чаро мо ба мактаб меравем ва дар он ҷо ба мо таълим медиҳанд ки дар доираи тафаккур то дараҷаи либос пӯшем, мисли дигарон зиндагӣ кунем. онҳо ба мо мегӯянд ки ин қадар баланд суруд нахон.
орзу зарар надорад. ба русӣ гӯем мечтад не вредна. ба замин фуруд оед. орзуҳои бемаънета партов. пас ҳамкорони мо дар кор ҳамин тавр мекунанд. ва пас ҷомеа мегӯяд ки ин ҳама насиб аст. ин изҳоротро бисёр олимон борҳо санҷидаанд. қоидаи маъруфи 10,000 соат аз ҷониби профессор Андерс Эриксон инро танҳо тасдиқ мекунад. дар ҷомеаи мо ба таври умум қабул карда шудааст ки дари муваффақият аз берун кушода мешавад. боварӣ доред ки шумо танҳо он вақте хушбахт мешавед ки бизнес, ҳавопаймои шахсӣ, пули зиёд, мошин ва зани зебо дошта бошед. Не, дӯстам, пул ва шӯҳрат ба шумо хушбахтӣ намеорад. дар дарунатон асабоният ва ноумедӣ зиёд. шумо фаҳмидани ҳолати ботинии худро бо дурӯғ нагӯед ва вонамуд накунед. ба шумо лозим аст ки аз асабоният, ноумедӣ ва ваҳм ба ҳолати муқаррарии худ ё эҷодкорӣ гузаред ва ё чизе ки шуморо пеш мебарад. он шуморо ва зиндагии шуморо беҳтар месозад, ки нақшаи мукаммалатонро созед. бале, зеро рӯзи шумо ҳаёти шумост. агар шумо пайваста як рӯзи олӣ гузаронед, пас шумо як ҳафтаи хуб ва тамоми ҳаёти худро беҳтар мегузаронед. дар маҷмӯъ ин маънои онро дорад ки барои ғолиб шудан шумо бояд ҳар субҳ ба эҳтиёҷот воридоти хуб кунед. ҳар саҳар